زنده. салому алайкум бародаро, номи ман Ҷурабек мебошад ва ин канали Чӣ гап. Якчанд рӯз пеш ман дар бораи як секрети имо видео тайёр карда будум ва бисёри бародаро дар комментария навистанд ки дар як телефон чӣ хел ду имо кушоем. Ва имрӯз ман мехостам барои ҳамон бародарое ки хоҳиш карданд ки дар як телефон якчанд имо чӣ хел кушодан дар кор, ҳамуна нишон диюм. Ман имрӯз мехостам 4 имо дар як телефон кушоданро ба шумо нишон диҳам. Барои ин мо медароем Play Market ва дар ҷои поиск менависем имо поиск метиҳем. чӣ хеле ки мебинед программаи имо бромад шумо установид мекунед, открит мекунед ва шумо профили худатона дар ҳамин имо мекушоед. ин якта кушода мешавад. боз медароед Play Market, дар ҷои поиск менависед имо бета поиск метиҳед. инам установид мекунед. баъде ки установка кардед, инам открит мекунед ва дар ин программаям шумо метавонед имои дуюми худро дар ҳамин программа кушоед. аллакай ин ду имо шуд. чӣ хеле ки мебинед ду имо шуд. барои сеюм имоя кушодан медроем Play Market ва дар ҷои поиск менависем Parallel. ҳамин программае ки мебинед шумо ҳамина установид мекунем. ва баъди установид кардан открит мекунем. старт. ва дар ин ҷо бошад мо интихоб мекунем имоя худаш ва имо бета добавид мекунем. ва дар ин ҷо ду имои дига пайдо шуд. метавонед дар ин имоям як номери худро кушоед ва ин сеюм имо мебошад. барои чорум имоя кушодан имои дуюмангишта медроем ва дар ин ҷоям метавонем барои худмон имои чорумро кушоем. ҳозир бародаро ман видеоро пауза кара имо мекушом 4 имо. бо бар шумо нишон медиҳам ки дар як телефон дар ҳақиқатан 4 имо кушода мешавад. бародаро, акнун мебинем профилое ки ман дар имо кушодам. якум имо ин ҳамин профили ман. медароем дуюм имо. ин бародаро ин профилам кушодам дуюм имо. ва барои сеюм имора дидан медароем Parallel Space. бародаро, ин сеюм имои ман аст ва барои чорум имои кушодан бародаро ман номере наёфтам ки имо кушом барои шумо нишон диҳам ва шумо метавонед кушоед барои чорум имо номеротонро мезанед. мисол ҳамҷа номерое мезанед, код мебиёд, код мезанед ва чорум имоям мекушоед. ман
дигар номер наёфтам, ки мисол нишон диҳам ба шумо, дар ҳақиқат дар як телефон 4 имо кушода мешавад. бародаро, агар видео маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия кунед ва ин хоҳиши бародарое буд, ки дар комментария навистанд. марҳамат бародаро, тамошо кунед ва дар паноҳи худо бошед. хайр.